падари Лола Ғуломова, як зани 45 солаи тоҷик, ки аз сӯи шавҳараш дар шаҳри Вашингтони Амрико қатл шуд, аз фоҷиаи кушта шудани духтараш 2 рӯзи баъд аз ҳодиса хабар ёфтааст. Шаб духтаршам ҳадия занг зад, ки дада худата ба даст бигир, хеле фоҷиа рӯй додааст. Баъд гуфтам чӣ хел? Ман ба гуфтам, ки садамаи нақлиётӣ рӯй дод. дар садамаи нақлиётӣ дар мошини худаш ба ман ҳамин хел хабар доданд. Лола то 24 солагӣ зери тарбияи якҷояи падару модар будааст. Баъдан волидони ӯ аз ҳам ҷудо шуданд ва Лолаву хоҳаронаш зери тарбияти модар буданд. Аммо замоне падару модари Лола аз ҳам ҷудо шуданд, ӯ аллакай бузург ва мустақил буд. духтарчаи ман аслан аз синфи якум дар ҷараёни забони англисӣ омӯхта рафт. баъд аз хатм кардан қадри дар як ташкилоти байналхалқӣ кор карду. баъд институти Бруклин рафта дохил шуда, касби иқтисодшии байналхалқӣ гирифта, дар банки ҷаҳонӣ аввал кор мекард. Лола ба гуфтаи падар қабл аз дохил шудан ба донишгоҳи Бруклин 3 сол пайи ҳам ба донишкадаи омӯзгории Душанбе ҳуҷҷат супурд, вале ноком шуд. аз 14 солагӣ дар дастаи рақсии зебо ҳам мерақсид. бо шавҳараш замони донишҷӯӣ шинос шудааст. як вақт дар кор будам, ки телефон кард, ки падар, ман шавҳар мекунам, шахси дӯст доштамро ёфтам. вай корманди вазорати кории хориҷӣ аст, ихтисосаш ҷуғрофия, география дарс медодааст. ҳарчанд ман намехостам урфу одату анъанаҳои гуфтам, ки падар гуфт худат моро мустақилона ҳаёт омӯзонӣ, озодона рафтор кардан кардӣ. ман ҳамин ҷавонро дӯст доштам, ба шавҳар меомадам. баъд тӯй кардан дар Вашингтон. дар маросими тӯи вай сафири пештараи Амрико дар Тоҷикистон Грин иштирок кард. ва омаданд, якчанд бор омаданд, бисёр хурсандона зиндагӣ мекарданд. хушбахтона дута духтарча дорад. Лола баъди издивоҷ бо шавҳараш дар чанд кишвари дунё ба сифати намояндаи тиҷоратии Амрико кор кардааст. баъд амрӯи шавҳараш Москва омаданд. шавҳараш дар вазорати кории хориҷӣ кор мекунад. вай ҳамчун военный атташе омад Москва. инҷо омадам ва вазорати савдо як озмун эълон кард. дар ҳамон озмун иштирок кард, ғалаба кард. баъд мактуб омад, ки 6 моҳ муҳлат дода мешавад, тавритабин Ҳиндустон меравӣ. якчанд сол дар шаҳри Бомбей ҳамчун намояндаи савдои иттиҳоди иёлоти муттаҳидаи Америка кор кард. аз он ҷо деҳлига омад, аз деҳлӣ мадрас рафт, аз он ҷо Москва омад, аз Москва бугашта рафт, аз сари нав деҳлӣ рафт, баъд Сингапур рафт, аз охирин бор Тайван рафт, аз Тайван баъд Америка рафтану дигар хабар надорам, ки куҷо бояд мерафт. падари Лола ба ин фарзия, ки гӯё сабаби баҳси духтараш бо шавҳар тасмими 4 сол барои кор ба Аврупо рафтани ӯ бошад, чандон бовар надорад. ба фикр ман ин хел нест, чунки чандин соло аз ҳамдигар ҷудо кор мекардам. масалан вай военный атташе дар Миср буд, духтари ман дар Бомбей буд. вай дар кадом як кишвари дигар буд, духтари ман дар Сингапур буд. бори охир Лола ҳамроҳи шавҳар ва фарзандон 4 сол қабл ба Тоҷикистон омадааст. ҳарчанд бо падар робитаи телефонии зиёд надошт, аммо ҳамеша ба ӯ кӯмаки молӣ мекардааст. масалан 70 солагида қайд мекард, маблағро кард ва кард. ӯ як драмаро ба саҳна мегузоштанд, маблағ дар кор шуд, фиристод ва ҳама вақт ба ман дасти ёрӣ дароз мекард. ҳоло хоҳар ва модари марҳум тасмим доранд барои видо бо Лола Ғуломова ба Амрико сафар кунанд. аммо ҳоло маълум нест, ки сарнавишти ояндаи 2 духтари ноболиғи 9 ва 12 солаи Лола чӣ мешавад ва онҳоро кӣ парасторӣ хоҳад карду? оё ба Тоҷикистон меоянд ё дар Амрико хоҳанд монд?